ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курси имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район, дар ҷамоати Лохур, деҳаи Тайланд Нобод. заминаш 6 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки дутаи дигар хонаи временка, як калидор, ошхона, ҳоҷатхона дар дарони ҳамин хона аст. хона бо самимулокати, яъне ки сифати баландкати омода шудааст ки коробка. дӯстон, яъне ки ними ремонти дигаш мондаги аст. хона як 70-60% тайёр аст ки фақат дар треза рангу бор ҳамин хел кора мондаги аст ки проекти нав бо як ҳама аз дигар шебина санга ҳамин хел чизо ҳам дорад ки дар инҷа обсвет ҳаст. хай дигар ремонтша хитон мекунед, срочна сум дар кора мега, нархаш 110 000 сомония ки боз арзу ва муомилаи хубам меша мега соҳибшон. дӯстон, аз рақамошон дар поини видео аста, метавонед бештар маълумотша аз соҳиби худашон гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, дар деҳаи Зарнисор, поёни Туда. мехел маълумот аст. хона, дӯстони азиз, хонаи сеошона аст ки ранги коттеҷа, проекти замонавӣ аст ки заминаш 8 сотиқ замин дорад ки 10 дар хона кардаги, як 3 дар хонаи баракаш уже омода барои зиндагӣ кардан. дуруни хонаи сеошона 104 квадрати метр, временкош 25 метр дарозиша, оғули дуошонаи 12 метра дорад. дӯстони азиз, ки ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам отделни ҳаст ва чанд ҳамун дарахтони мевадиҳандаи ҳарсола дорад. гирди хона маҳкам аст, бо ҳамаи шароитош зиндагиш таъмин. фақат ҳамин хонаи сеошонаш коробка аст, дар временкош зиндагӣ карда мешавад. ҷош ҷои беҳтарина мега соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 950 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунад мега соҳибшон. вариантҳои алишӣ аст, ба квартира кати алиш мешавад. ба кадоми шумо агар лозим бошад рақамошон дар поини видео аст, метавонед бештар маълумот пурраша аз соҳиби ҳамин хона гиред. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангӣ, номи ҳозираш ноҳияи Ҷайҳун мешавад. заминаш 12 сотиқ замин дорад ки 2 дар хона кардаги ки хона та калидорам дорад 3/6. дӯстони азиз, хона коробка боз як калидорам дорад. дар инҷа обсвет ҳамаш ҳаст. документҳои хона 100% мега соҳибшон. гирдаш хай ҳуй аст, як чанд ҳамун дарахтони мевадиҳандам дорад. болои хона пӯшондагӣ ҳаст. агар ки шумо нахоҳед айсар, яъне ки хона ба дили худтон мекунед, не ки ҳамин хонара мешавад ки айсар ремонт карда, яъне ки тайёр карда мешавад. ҷош нағза мега обсвет дар пеши ҳамин хона ҳаст. нархаш нархи арзона ки срочна сум дар кора мега, нархаш 55 000 сомония ки боз амирам савдо мекунем мега муомила мешавад. рақамҳои Тоҷикистон шава рақамҳои расмияшон аст. ватсап, имо доранд, метавонед бештар маълумот шагиред. ин хел хона дар яъне ки Қумсангӣ ёфтан қина. марҳамат, дигар маълумотша аз замин телефоншон гиред. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар ҷои ободӣ қарор дорад ки ҷои соза мега соҳибшон. заминаш 10 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардаги тайёра ки 4 та дигар хонаи временка дорад. обсвет доимӣ ҳаст мега, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отделниам дорад. дарахтони мевадиҳандаи ҳамаи гунае ки ҳар сол мева метиҳанд ҳамин хелам ҳаст. ва дар пеши хона мактаб, духтурхона, масҷид дар наздикии хона мега ҳаст. гирди хона маҳкама даврӯза дорад. обсвет бе проблема. хона обшон бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки фақат медорад зиндагӣ ремонтчам ремонти созай.
хонаи навсохта дӯстони азиз срочно фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам мекунад мега соҳибшон ҳуҷҷатҳои хона 100% мега тайёрае. марҳамат дӯстоне ки ҳамин хел агар хонаҳо аз Дарғара пристабдан ай ноҳияи Дарғара ина вариантҳои хуб хонае ки тайёр ҳам калон метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг зада бештар маълумотша гирен. Рақамҳои Россия ва рақамҳои Тоҷикистоншон имо ва ватсап доранд. марҳамат занг занед бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 62 микрорайоне ки пеши донишгоҳ мега Садиқ мактаб ҳамаш дар ҳаминҷа ҳастае. як хонага квартира ҳастае ки дар якум ошина қарор дорад 32 квадрати метре обсвеҳ дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термиз кондитсионер мебел яъне ки ванна кухни гарнитур трезаҳои нав ремонти навам кардага дӯстони азиз ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш тайёрае. фурӯхта мешавад бо нархи 258 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад мега соҳиби квартира. баъд дӯстони агар ягон маълумоташ агар фаҳмо набошад ягон квартира агар интихоб карда бошанд яки маъқул карда бошанд рақамошон ҳастае ки метавонед бештар маълумоти пурраша гирен яъне ки хона бо чизи чораш фанерам доштае. марҳамат занг зада бештар маълумотша аз соҳибаш гирен. шумо агарам хали квартираи фурӯшӣ ёки замин хонаи заминӣ мошин дошта бошед барои реклама кардан дар номери имо ватсап партои маълумотша қатъи сураттош мо дар видеои оянда дар фурӯш яъне ки реклама мемонем чотка карда реклама мепартоем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 32 микрорайон пеши фабрикаи Ширинда қарор дорад. хонаи якхонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад 28 квадрати метре обсвеҳ дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термиз кондитсионер яъне ки ванна диван телевизор кухни гарнитур кондитсионер ҳамаш холодильникам қатъишон ҳаста мега ҳамаи шароитҳои зиндагиша оварда мондагӣ аст мега хона люкс ремонт дорад дӯстони азиз беҳтарин ҷодай ва ремонтшам зурае. нархаш 260 000 сомоние ки боз арзон ва муомила мекунем соҳибиш мега бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ 100% омода аст ва ҳуҷҷатҳои квартира 100%. ба кадом дӯстони агар хеле квартира агар мувофиқ бошад рақамошон дар поини видео мешавад метавонед ки занг зада бештар маълумот пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гирем. хоҳиш мекунам дӯстон ки лайкото намонед ва видеонавори моро подлиса кунед дар имо ватсаптон. замини фурӯшии назди ҳавлига аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар райони Сайҳун. замини холӣ аст ки 6 сотиқ замин дорад дӯстони азиз барои хона кардан. нархаш 25 000 сомоние ки боз савдо мекунем мега ва вариантҳои алишам мега ба мошинам алиш мешавад ки нархи ҳамин замин бошад ягон мошин алиш мекунем мега соҳиби ҳамин замин. дӯстоне ки аз замин ноҳияи Сайҳун яъне ки шаҳри Хуҷанд замин пристабдан ина замин роӣ кардан мо пешниҳод мекардем яъне ки аз ин тарафҳо заминам ёфтан қинч дега хай кадомтон агар маъқул бошад рақамошон аст метавонед дигар маълумотша гирен яъне ки роҳи калонда наздикаи ҳамин замин. марҳамат бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин замин занг зада гирен. хонаи фурӯшии назди ҳавлига аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Синои 1 дар текстил. заминаш 1 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона дорад ки тайёрае дарун ба дарунаи хонаҳо ва як дега калидор дорад яъне ванна кухни ҳоҷатхонаш отделни ҳаста мега соҳибшон бо канализатсия дорад. гирди хона маҳкам рӯи ҳавлии стяжка хона барои зиндагӣ кардан 100% мега омодае ҳамаи шароитҳои зиндагиш обсветош ҳастае. нархаш дӯстони азиз 265 000 сомоние ки боз арзон ва муомила мекунем мега ҳуҷҷатҳои хона 100%. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин хел хона агар вариантошон мувофиқ бошад рақамошон ҳаста метавонед бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гирен. шумо агар ҳам хел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин квартира мошин магазин яъне ки чизе ки барои реклама бошад дар номери имо ватсап партоед маълумоташа қатъи сураттош дар видеои оянда реклама мемонем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар политехникум. духонага квартира аст ки дар 5 ошунааш қарор доми 6 ошуна аст ки дар 5-умаш қарор дорад.
37 квадрати метри обсвет гузарондагӣ ҳастанд. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам ҳастад. хона пад абой мекард тайёр аста ки тирезаҳошам часпондагӣ ҳаста. як 30% як ремонтош мондагӣ ҳастад. тирезаҳоша дане ки часпондаган дарша мечаспонем ва як рангу бор мекунем медорем зиндагӣ мекунем. нархаш 170 000 сомония ки бо ҳамира мега савдо мекунем мега фақат одамони харидор бошанд. дӯстоне ки ҳамхали квартираҳои арзон пристабда нашмода вариантҳои хуб дар политехника дар шаҳри Душанбе рақамҳошон ҳаста метавонем бештар маълумот чакед. нархаш 170 000 сомон боз савдо мекунем мега марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Хурҷанд, яъне ки дар 12 микрорайонда қарор дорад. як хонага квартира аст ки цаколни этаж, яъне ки таи подвал, яъне ки таи домда кадоме ки медонад цаколни квартира 39 квадрати метр. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел, телевизор, ремонти нав кардагӣ аст дӯстон, яъне ки доми навастройкаи нав аст ки дар якум ошинаи поёнда қарор дорад, кадоме ки медонад цаколни квартира. нархаш 158 000 сомония ки боз савдо ва муомила мекунем мега соҳиби квартира. вариантҳои алишӣ ҳам дорад ба Toyota Camry 2010 ёки 2011 бошафта солои навош алиш мешавад. дӯстоне ки агар аз шаҳри Хурҷанд ҳамихе квартира лозим бошад, вариантҳои сум ва вариантҳои алишӣ ҳам ҳастад. маърамат рақамҳошон дар поини видео метавонед бештар маълумот пурша аз соҳиби ҳамин квартира гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар кӯчаи Санго гуфтагӣ аст, яъне ки 50 солагӣ кӯчаи Санго 50 солагӣ доми 5А. сехонага квартира аст ки дар якум ошинааш қарор дорад, қариб 100 квадрати метр мега дарост, яъне ки сехонага 100 квадрати метр. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел ва подвал ва яъне ки балконам дорад дӯстони азиз ки дар пеши хона наздикиш дар мега мактаби нӯ, литсей, балница, мағоза ҳамаш ҳаста ки ҷои беҳтарин қадишам агарод мега дорад, яъне ки агар дар якум ошина қадишам агарод дорад. нархаш 280 000 сомония ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон. дӯстоне ки аз шаҳри Кӯлоб квартира писанда дӯстони азиз намхали вариант ба мо пешниҳод шид, агар ки вариантош ба шумо мувофиқ бошад, яъне ки сехонага квартира барои як оилаи калон мувофиқ аст, яъне ки муносиба. рақамҳошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумот пурша аз соҳиби ҳамин квартира гирем. дӯстон, шумо агар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед фурӯш намондан, дар реклама дар номери имо васап партони суратош қадри маълумотош мо дар видеои оянда реклама мемонем. ин буд ки квартира ва хонаҳои фурӯшӣ доштем пешкаштон кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.